Очам гуфт, як тай нон тиян, хамир кардестиян, нон надорем. Нон надорем, и қатика пора буд, химо ширчои қати хӯрдемаш. Нон надорем. Ассалому алайкум. Безор кинами. Бо иш кияй? Чӣ мегӯй? Ассалому алайкум. Салом алейкум. Акаҷон, очам гуфтанд, ки як тай нон бутан, аз мо хамир дорем, мепазем, ёре метем то. Як тай нон? Ҳозир, як минутам ҷа. Ҳозир. И Фараноз духтар ҳамсоя нон наметимаш, ё меёрам. Ин ҳамсоя нони сафеда, ки хушрӯи бамаза, орди якм қати очам гост ёби қати нест. Хоб, хоб. Ту это изона мекашӣ, духтар мея, нон ёфта метию, мо пурсем, нон надоре, на? И духтар кай ки нон бара, нон паза, нона мегира, меёра. Ту сеюм бора нон мебарӣ, нона намеёрӣ, гӯшак. Хай, ҳамиша медодӣ, ябора чорта мешид, меовардам тавқи.